духтаро гӯш кинен остина. ҳозир ман шумо да чӣ мефаҳмонам. Ина ки остина ки давомаш баъд шумо дар материал мекашен ваи альбома меқабуд. Нигоҳ кинен духтаро ай ҳамиҷа ҳами тор то ҳамиҷара и барои остини таи каши 22 сантиметре ки сборкаш нест камакак ҳамин и қад пасадка қати мебояд ки барои кашида наиста ҳамиҷаш кашида наиста бояд ҳамиҷара камакак пасадка кинем 1 сантиметрша. ин ҳами тор то ҳамиҷара 14 сантиметр гирифтам. 14 сантиметр иҷа тайёрш худаш ай мо ҳозир ами альбом худаш ҳами қабуд какрас туғрияй ровна 20 ина 20 сантиметр ина кушодиша гирифтам. фаҳмидем духтаро? Инамта як хати рост чоркунҷаши ду тақсим. Ай боло 2 сантиметр ҷо мондум. Ина 2 сантиметр ҷо мондум, хати рост ма кашидум ин ҳастай. 2 сантиметр. Ай анами нуки анамиҷа, ай нуки анамиҷа, ай нуки ишни айҷа. Ба ана ҳамиҷара чен кардем ки чанде ки биёя. Инамиҷара чанде ки кардем биёя. Ин ама 22 буд, 2 тақсимш кардем 11 сантиметри ғалтид. Ина 11 сантиметр наист, ина байнай. Бо ира 2 тақсимига айҷа байҷа бо ира 2 тақсим мекунем. Ина ишда мондум ин ҳастай. Бо иҷа ба иҷа ишам 2 тақсим мекунем ин ҳастай. Дидена 3 тақсим шида байн. Баъд ай боло ай ҳами кунҷ гирифта мекашен анами болора камакак мисол қариби 1 сантиметр монда омада то иҷара бо 1 сантиметрга иҷара мемонен манам хеле гирдак мекашен духтаро. ана нигоҳ кун хати ғалси хушу кашидагим ки битова анам хеле остин мешава. Инам хеле остин. Ана иҷа боша агар ки остини тангак хоҳа пӯшидан иҷаша мисол камакак бо анахе омада ранги дасташ камтар танг мерем. Агар ки не кушода ки поёнша резинка дани бошен ай ҳамиҷа як хати рост мекашен. Ина ҳамаш тайёрай духтаро. И барои сборка таи каши 22 сантиметр ина айнамиҷа чен мекунем. Ина ченкада мебиёем. Ина худаш 22 1 сантиметрш ҳаққи дух мебиёем 4 сантиметрак мемона. Ҳамура ай боло айм чақаш мемондагира 2 қатор ҷинҷак давонен вай сборка намешава пасадка мешава. Вақте ки мекашен ку байни 2 ришта қати медӯзен остинтонан хеле гирдак меқапад. фаҳмиден духтаро? ина мисол духтаро агар ман ҳами остина худам да пора кунам ҳамиҷа ҳамаш чени остини худмаем таи кашма ки 22 неб айма 23 ҳай бароим қа ай ҳисоби ҷо мегирам анаҷара камакага миём ҳам ранги ҳамиву баъд истар ки омадум анаҷара камакага чиқиртар мерам анаҷара сини исида ани хеле мешам. Иҷара камакак росттарак мебиёен ихе сини иси болои неву ихе поёнтарак мебиёен баъд ихе мебиёен. Анаҷа мода круглигӣ дар кора анаҷаша хеле кругли мекунем чоркунҷа шаклворӣ. фаҳмиден духтаро? Мақсад ин хеле мебиёяда агар ки ман худам да пораш кунам амира ин хелиш мекунам. Ин иҷара диден? Ина дим хата. Анами дим хата ба ан хели худам да мекашам чен мекунам 23 даг ҷою 1 сантиметр мумкин аҷа зиёдтӣ монум баъд хеле медузумаш.